кӯдакони ғайриодие ки бовар намекунанд ки вуҷуд дошта бошанд. Дар дунё одатан инсонҳо бо ҳамдигар монанд мешаванд, аммо боз ҳастанд касоне ки бо баъзе хусусиятҳояшон аз дигарон фарқ доранд. Пас бо мо ҳамроҳ бошед то баъзе аз онҳоро бинем. Аммо пеш аз сар кардани барнома лайк додан ва обуна шудан дар каналро фаромӯш насозед ва мо барномаро сар мекунем. Рафтем. Александра Санг. Ин духтар хусусияти генетикии аҷибе дорад. ӯ аз синни солаш хеле хурдтар ба назар мерасад, бо вуҷуде ки баданаш чун бадани як ҷавон духтар аст, аммо чеҳрааш мисли чеҳраи кӯдак хурд аст. Александра худ ҷавондухтари 14 солаест ки ӯро бо ин хусусияташ бисёр масхара мекунад, аммо худи ӯ иродаи мустаҳкам дошта ба ин масхара карданҳо таваҷҷӯҳе намекунад. Бо дӯстонаш муомилаи хуб дошта дар шабакаҳои иҷтимоӣ машҳур ҳам аст. I have rapped in a program I did, a Weird Weekends episode about rap. Can you remember any of the rap that you did? My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure, and make me wanna dribble dribble. You know, riding in my Fiat.